Хуҷанд акнун метавонад боз ҳам бароҳаттар бозиҳои худро дар чемпионати Тоҷикистон идома бидиҳад, чунки бо тафовути 3 имтиёз зиёдтар аз Хатлон даст барои оғози рақобат ва ҳамин тавр футболбозони мизбон бозиро аз марказ оғоз карданд. Хуб, дастаи мизбон бо либосҳои сурх футболбозони Хуҷанд дар он замон албатта дар ҳайати ин даста ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Хуҷанд Ҷаҳонгир Эргашев, Тоҳир Малодӯстов, партови баъд Дилшод Бозоров, фурсати бениҳоят хуб гол! ҳисоб боз мешавад дӯстони арҷманд. Дилшод Бозоров тавонист дар дақиқаи даҳуми рақобат дарвозаи Истаравшанро рах накунад. Тоҳир Малодӯстов бисёр ҳам паси хуб дод. Тоҳир Малодӯстов бисёр як паси хуб зуд тӯбро ба Дилшод Бозоров ҳаво дод ва дар ин лаҳза ҳисоб баъд аз албатта оғози марҳилаи дуюми чемпионат дар 3 бозии дастаи Истаравшан 3 пеналтиро баргардонид. Ин натиҷа хеле ҳам хуб имконият барои футболбозони Истаравшан. Фурсати бисёр ҳам мувофиқ ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна зарба иҷро мешавад. Ой, бисёр ҳам зарбаи хуб ва Ойбек Абдуғаффоров дарвозаи Хуҷандро аз гол наҷот дод. Мутаваҷҷеҳ мешавем зарбаи кунҷа аз ҷониби Илҳом Баротов иҷро гардид ва Салам Ашурмамадов тӯбро ба дарвозаи Мавридин Ҳасанов равон кард. Ягон нафар муқобили арҷманд тамошо мекунем ва албатта дар ин бозӣ мутаваҷҷеҳ мешавем ба он ҳолатҳое ки дар ҷараёни рақобат дар майдон рух медиҳанд. Умуман дар қисми аввал мо лаҳзаҳои хеле ҳам хубу хотирмонро мутаваҷҷеҳ шудем, махсусан бо 2 гол ки фурсатҳо ҳам зиёд буданд ва бештари дигар ба тим ҷалб мекунад ва маълум мешавад ки мактаби футболи Хуҷанд солҳои охир он қадар рушд намекунад. Ин бисёр нигаронкунанда аст. ҳоло ҳуҷуми дастаи Хуҷандро мебинем. Партов ба ҷаримагоҳ, Фатуллоев, зарбаи Фатулло ва гол! ҳисоб 2-1. Капитани даста Фатуллоев бисёр ҳам хуб тӯбро ба кунҷи дарвозаи Беҳрӯз Хайриев равон кард. Ба ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ шавем. Фатуллоев хеле ҳам хуб тӯбро дар назди худ идора кард ва Азиҷон Шамс ҷаримагоҳ чӣ ҳодиса рух дод. ва ҳамин тавр дӯстони арҷманд вақти асосӣ ва иловагӣ ба поён расид. Бо ҳисоби 2-1 Хуҷанд ғалаба кард. Ин ғалабаи нуҳуми дастаи Хуҷанд дар мавсими имсолаи чемпионати Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва онҳо бо ҳисоби 2-1 бар ҳадифи асалии худ Истаравшан ғалаба карданд ва албатта дар 2 бозӣ Хуҷанд бо ҳисоби 1-0 бар Истаравшан пирӯзӣ ба даст овард. Истаравшан ҳоло дар зинаи албатта нуҳуми ҷадвали чемпионати Тоҷикистон мавқеъ гирифтааст. 8-ум албатта метавон гуфт.